дар воқеъ баланд шудани парчами кишвар баландии қадру манзалати миллат дар арсаи ҷаҳон ва сарбаландии мардуми он мебошад. Бо мақсади ҳимояи шарафу номуси миллат варзишгарон арақи ҷабин мерезанд то парчами кишвар миёни халқиятҳои ҷаҳон парафшон гардад. ҳангоми назари шахс ба парчам эҳсоси ватандорӣ ба миён омада касро дар ҳолати ҳисси ватандӯстӣ, меҳандӯстӣ ва муҳаббат қарор медиҳад. соли 1992 вақте ки дар Барселона, Испания бозиҳои олимпӣ баргузор мегардид, варзишгари маъруфи тоҷик Андрей Абдувалиев тавонист ки гурро беш аз 82 метр партояд ва соҳиби медали тилло ва чемпиони бозиҳои олимпӣ шавад. Ва вақте ки ӯ ба минбари ифтихорӣ баромад, дар он ҷо албатта ҳамин мусиқие ки мусиқии юдаков аст, имрӯз мо суруди миллии мо ҳам зери ҳамин оҳанг аст, вале садо дод, вале парчами иттиҳоди давлатҳои мустақил баррафтор шуд. Яъне дар он даврон мо парчама қабул ки накарда будем, ҳанӯз дар ҳаракати олимпӣ, яъне ки аъзои комилу ҳуқуқ набудем, ана ҳамин ҳолатҳо рух дод. Ва ифтихормандии имрӯзи варзишгарони тоҷикон аст ки дар ҳама сатҳҳо шоҳид ҳастем ки ҳама рӯза ба хотири ифтихор, ба хотири сарбаландии фарзандони бо нанг, бо номус, бо истеъдоди тоҷик парчами мо парафшон мешавад. варзишгарон миёни ҷомеаи шаҳрвандӣ ягона шахсоне мебошанд ки баъди сафарҳои президенти мамлакат танҳо ба хотири онҳо парчами давлат дар арсаи байналмилалӣ баланд бардошта мешавад. мақсади ягонаи ҳар як варзишгар низ ин баланд бардоштани ливои меҳан ба ҳисоб меравад. дар арафаи таҷлили рӯзи парчам хостем бо чанде аз парчамбардорони кишвар суҳбате ороста моҳияти парчамро аз эшон пурсон шавем. тӯли 21 сол ба ҳамин намуди гӯштини сам бо машқу тамрин кардам. ҳамаи ҳадафи асосии ман ба хотири парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон буд ки ман ҳаёти худро, ҷавонии худро дар роҳи варзиш барои муқаддасоти миллӣ ки ман борҳо парчами Тоҷикистони азизи худро дар арсаи байналмилалӣ дар ҷойҳои аввалу дуюм, сеюм баланд бардоштам. парчами нангу номи мо, пораи ҷисму ҷони мо, нуру зиёю чашму дил, парчами коваёни мо, рӯзи парчам муборак бошад. вақте ки ба залҳо медароӣ мебинӣ ки дар ҷойҳои мусобиқат ҳамаи парчамҳо овезон аст ва як ватан азиз аст, мехоҳӣ ки парчами ту аз онҳо болотар бошад. барои ман парчами Тоҷикистонро бардошта дар сатҳи ҷаҳонӣ ин қарз аст. من از سن سال 15 سالگیم یعنی در مسابقه بین‌المللی اشتراک میکنم. همه وقت پرچم وطن عزیز ما در بر ما است. میبینی هر باری که مهنت میکنی، زحمت میکشی در جیم، بیرق رو میبینی، دل خیلی گرم میشود. من مدینه فضیلова. پرچم برای من مقدس است. من فخر میکنم که پرچم بردار ملت هستم. روز پرچم مبارک باد. در همه جا ما را با پرچم میشناسند. میگویند که از تاجیکستانیم. فخر میکنم که تاجیکم. در هر یک مسابقه پرچم تاجیکستان را بالا میبردارم. ایدی پرچم مبارک. کل مردم سربلند کشور را به مناسبت روز پرچم دولتی جمهوری تاجیکستان تبریک و مبارکباد میگویم. баъди парафшонии парчами миллӣ дар чорабиниҳои бузурги ҷаҳонию қоравӣ бори дигар оламиён аз мавҷудияти давлати тоза истиқлоле ба номи ҷумҳурии Тоҷикистон дарак меёбанд. бегузор ба хотири варзишгарони мо парчами давлатӣ дар ақсои олам доимо болфишонӣ карда насими озодиву истиқлол ва пирӯзию сарбаландиро бар машоми ҳамагон расонад. рӯзи парчам ба ҳамаи мардуми Тоҷикистон муборак бошад. bargusha rangi baran sabzu safedu lalaran toju sitorahat khashan toji sarasti vatan